салом арз медорем ҳузури он нафароне ки дӯстдор ва бинандаи доимии синемо ҳастанд. барномаи мо ҷузъе аз олами пурасрори синемост. агар шумо дар дил орзуи онро доред ки эй кош бо фалон ҳунарманд ҳадди ақал боре рӯбарӯ шавам, соядасте гирифта тавонам ва ҳам монанди ин, пас чӣ бояд кард? зиёд таваққуф намекунем, танҳо гуфтанеам ки барномаи моро пайгирӣ намоеду бас. шуморо ку ба висол намерасонем, вале гуфтаниам ки то андозае фосилаҳоро аз байн мебардорем. ба аксари саволҳои шумо посух мегӯем. бо барномаи рози ситораҳо будан ҳам нафаси гаронтарин дурдонаҳои ҳунар будан аст. агар ин барои шумо ҷолиб аст, пас бо мо бошед. хема малини ки аз собиқадорони синамои Болливуд эътироф гашта аз ниҳоят шиква аз он дорад ки дар синну соле қарор дорад ки касе бо ӯ кор кардан намехоҳад. дар як мусоҳиба аз пешниҳодҳои ахири нақшофарӣ дар филмҳо пурсон шуданд ки хема аз ин изҳори норизогӣ кард ва афзуд ки ҳама фикр мекунанд ки мо дигар тамом шудаему, аз ҳунарамон чизе намондааст. ман ба дили пур гуфта метавонам ки ҳунари мо ҳаргиз кам намегардад. мо ҳоло ҳам метавонем майдони синаморо пур намоем ва қалби мухлисонро тасхир созем. салмонхон ба дӯстдухтари худ Юлия Вантур хона намехарад. тӯли чанд ҳафта аст ки муносибатҳои Салмону Юлия дар маркази таваҷҷӯҳи воситаҳои ахбори омма қарор дорад. ин ҳафта низ расонаҳо хабаре паҳн карданд ки Салмонхон ба маъшуқааш Юлия Вантур хона мехарад ва барои фаҳмидани ҳақиқати ин фарзия дар суруғ ҳунарманд шудем. Салмонхон дар ин масъала бисёр ҷиддӣ аст. агар ӯ гуфта бошад, ҳатман ки ин корро иҷро мекунад. тавре дар саҳифаҳои нахустини рӯзномаи имрӯз санаи 17 май нашр шуда буд, Салмонхон ба нақша гирифтааст барои маъшуқааш хона харида тӯҳфа намояд. сарчашма афзудааст ки Салмонхон маблағи зиёд дорад ва харидани як хона барояш мушкилӣ надорад. дар ҳамин шабу рӯзҳо Салмонхон атрофи иморатҳои навсохти шаҳрӣ гашту гузор ҳам кардааст. аҷибаш ин ки бинои интихоб кардааш на чандон дуртар аз хонаи худаш қарор дорад. ростӣ бори аввал нест ки расонаҳо ба муносибатҳои ману Юлия мароғ намуданд. борҳо гуфта будам ва боз хоҳам гуфт ки миёни ману ӯ чизе нест ба ҷуз муносибатҳои корӣ. мо танҳо дӯсту рафиқ буда метавонем. асбоби хонахарӣ дарак надорам. ин ҳама аз куҷо мебарояд, ҳайронам. худам ҳайронам ва дар хиҷолатам аз чунин сару садоҳо, вале аллакай одат кардам. борҳо гуфта будам ва боз мегӯям ки Салмонро иззату эҳтироми зиёд дорам, ҳамчун ҳамкас бо ҳампеша. ӯ нафарест ки маро бо Ҳиндустон ошно кард. тавассути ӯ ман ба Ҳинд роҳ ёфтам. рост аст ки ҳамеша кӯмак мекунад ва мо зиёд бо ҳам ҳастем, вале ин маънои онро надорад. дӯстон, ман танҳо гуфта метавонам ки халқи ҳиндуро дӯст медорам. Салмонро бошад чун шаҳрванди он. ӯ айни ҳол дар Абудаби ҳамроҳи дӯстдоштаи собиқаш дар сабти филми навбатии Паланг банд аст ва ба ин корҳо вақт ҷудо карда ҳам наметавонад. дар ҳаёти ситораҳо ҳар рӯз, ҳар соат, ҳар лаҳзаву ҳар дақиқа дигаргуние ба амал меояд. аммо на дар ҳама ҳолат шумо аз он огоҳ мегардед ва ҳам на ҳама кас аз он огоҳ мегардад. вале ин ба шумо тааллуқ надорад, бинандаи азиз. шумо дар шумори хушбахттаринҳоед ки минбаъд барномаи моро тамошо мекунед.
зиёдаравӣ намекунем, танҳо гуфтаниям идомаи барномаро тамошо мекунем. яке аз муҳофизони шахсии Салмон бо номи Шер тӯли 2 даҳсола аст, ки нафари содиқтарин ва бовариноки ҳунарманд эътироф шудааст. ин дафъа низ атрофи ҳаёти шахсии ин ҳунарманд сару садоҳо баланд шуданд, ки гӯё Шер Салмонхонро худои худ номидааст. ӯ қайд намудааст, ки Салмонхон барои ман ҳама чиз аст. агар ман дар ягон кумитаи амниятӣ кор мекардам, шояд ин қадар содиқ будан наметавонистам. вале Салмонхонро чун гавараки чашм то ҷон дар танам асту қувват дар бозувонам дифоъ хоҳам кард. намедонам ин ҳама фидокории ман аз куҷо сарчашма гирифтааст. мо аз кӯдакиам дӯст набудем, тасодуфан шинос шудем. шояд чизи муҳим ин ки ӯ бо коргаронаш муносибати хубу самимона дорад. ҳамеша дастгирӣ менамояд ва аксаран на чун хуҷаим, балки мисли дӯст муносибат менамояд. мо мисли як оилаем. Мне-то все равно, сам себя будто... Не нравится, иди пешком. Не, ну почему ты пешком? Не поднимайся, не, ну я чувствую, ты коленки не трясся. Да педаль я хочу. рӯзномаи 7 рӯз менависад, ки ҳунарманди маҳбуби рус Сергей Безруков ба нақша гирифтааст, ки ба он канори онам, яъне шарқи дур парвоз кунад. ин хабарро хадамоти матбуотӣ театри бадеии шаҳри Москва тасдиқ намуда қайд кардааст, ки ҳайати театр бо роҳбарии директори бадеии он Сергей Безруков ба сафари шарқи дур мебарояд, ки ин сафар дар доираи барномаҳои театрӣ ҷой дода шудааст. дар барномаи сафарӣ чанд намоишномаҳои ҷолибу диданӣ монанди китоби ҷангал, Маугли, Муъҷизаҳо аз дур, Бозингари Купрук ва Дос аз даруни санг ҷой дода шудааст. ҳунармандон Карина Андоленко, Антон Хабаров ва Дмитрий Дюжев Сергей Безруковро ҳамроҳӣ мекунанд. барои мо ҷолиб аст зиндагии оддии одамон. вақте ҳама сарватмандону камбизоатон муттаҳидона мезиянд. мо театр месозем, ки ба ҳама дастрас бошад, гуфтааст коргардони итолиёвӣ Ҷорҷо Стрелера дар китоби худ «Театр барои мардум». И когда тебе грустно казаться улыбчивым и простым, самое высшее в мире искусство. Черный человек, ты не смеешь этого. Ты ведь не на службе живешь водолазовый. Что мне до жизни скандального поэта? Пожалуйста, другим читай и рассказывай. Черный человек глядит на меня в упор, и глаза покрываются голубою блевотой, словно хочет сказать мне, что я жулик и вор, так бесстыдно и нагло обокравший кого-то. бинандагони азиз, агар зарраи ҳам дар болидагии табъу хотири шумо саҳм гирифтем, ин боиси сарфарозии мост. бо умеди рангорангӣ ва ҷолибияту хотирмонтарин лаҳзаҳои ҳаёти ҳунармандон то ҳафтаи навин худоҳофизӣ мекунем. худро ҳамеша эҳтиёт намоед, сеҳатманду сарбаланд бошед. барномаҳои дигари телевизиони Синамо идома дорад.